баъзан вақтҳое ки дар сарҳадҳо бармемонад, гражданини Россия нестем, не, мо ба Европа рӯй намекунем. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён ТЖ. Дар граница чӣ шид? Дар ҳамин ҳолат як камтарак суҳбат мекунем оиди як ҳолате ки дар тамоми шабакаҳои интернетӣ паҳн шудае. ҳолати бигем ягон безеб нестай, ягон ҳолати бад нестай. Ба ҳамин хотир мо хостем ки фикру ақидаи худмона баён бикунем. Агар нафарҳое ки аввалан қайд карда гузарем бихоҳем ба Англия сафар кунем, шумо бояд пешакӣ анкета пур кунем ба худона. Барои пур кардани анкета рақами WhatsApp рӯи экран меброяд, бинависем, қатишон суҳбат кунем, анкетаҳои шуморо пур мекунанд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо наҷоти мусофирони автобусе ки аз Тоҷикистон меомад. рӯзи 7 ноябр дар роҳи Самара Шимкент як автобуси пур аз мусофир ки аз Русия ба самти Тоҷикистон ҳаракат мекард вайрон шудааст. Дар автобус 56 шаҳрванди хориҷӣ аз ҷумла 4 ноболиғ қарор доштанд. дар ин бора вазорати корҳои дохилии Қазоқистон дар саҳифаи худ қайд карда гуфт: хоб бародарони азиз ва гироми қадри хеле ҳолатҳо гуфтигапо ки техника да гарантия дода намешавад, мешавад дида ба назар мерасад ки баъзан вақтҳое ки дар сарҳадҳо бармемонанд ё ки ягон мушкилиҳо ба сар мезананд, лекин гуфта мешавад ки боз дар ҳама ҷо одамҳои нек ва одамҳои хуб ҳастанд, кӯмак мекунанд, ёрӣ мерасонанд. дар наздикии деҳаи Калибаи вилояти Қазоқистон вайрон шудааст. кормандони хадамоти роҳ ронанда ва ҳамаи мусофиронро наҷот дода ба ҷойҳои бехавф бурданд. касе аз мусофирон ҳеҷ ҷароҳате набардоштааст. сабаби ин ҳодиса номусоидии ҳаво гуфта мешавад. дар робита ба ин милитсия шабонарӯзи ҳаракатро танзим мекунад ва ба ронандагон кӯмак мерасонад. аз сабабе ки худтон медонед дар ӯ роҳҳо чӣ гуна сардиҳо ба амал меояд, чӣ гуна барф мақсад яхбандиҳо мешавад, ба ҳамин хотир баъзан вақтҳо ин гуна мушкилиҳо дида мешавад. дар бораи будани мусофирони тоҷик дар автобус иттилоот дода намешавад. яъне дар дохили автобус мусофирои тоҷик қарор доштанд ё ин ки не, дар ин бора информатсия нестай. информатсия ҳамин хелае ки аз тарафи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон сафар мекард. кормандони хадамоти ҳолатҳои фавқулодаи Қазоқистон мусофиронро ба деҳаи Иргиз кӯчонида ба онҳо кӯмаки зарурӣ расонида буданд. кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Қазоқистон хоҳиш кардааст ки дар чунин ҳолатҳо ба рақамҳое ки ба милитсия тааллуқ дорад муроҷиат бикунанд. мисол ба ин рӯзҳо рафту омад дар роҳҳо бисёр аст. дар ҳар куҷое ки набошем, худованд ки ба ҳеҷ кас мушкилӣ набиёра. аввалан ба ҳар мушкилие ки дучор мешава ҳар кас метавонад ки ба ҳамун рақамҳои боварии милитсия муроҷиат кунад. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат гӯш кунед. ягон нафари шумо бихоҳем ки границаи Қазоқистон сафар кунем, ширкати боваринок ва нархаш бениҳоят арзонай, рақамошон рӯи экран меброяд, занг бизанед, айдари хонатон то границаи Қазоқистон мебаранд шуморо. як нафар нависондаи: ассалому алайкум акаи Сорумон, ҳамин якаписарҳо чӣ дак мекунанд ки ба хизмат даъват намешаванд? нафарое ки якаписар ҳастен, шумо аз ҷои зистон справка мегиред, паспорти падару модар мегиред ва паспорти худтона гирифта рафта ба военкомати ноҳия пешниҳод мекунед. як нафари дигар нависондаи: салом акаи Сорумон, дар бораи авф ягон хабар ҳаст ё ин ки не? не, ҳозира шуда ягон хабар нест. дар ин бора мо дар чанд видеомон қайд карда гузаштем ин чизро. баротов нависондаи: салом акаи Сорумон, ҳозир ба Россия рафтан, ранги пештара проблемаҳо шудестай, мақсад паспорт надошта бошӣ ё тафтиши телефонҳо. бародари азиз, паспорт надоштан чиро дар назар дорӣ? агар паспорти российскиро дар назар дошта бошӣ ки гражданини Россия нестем, бале тафтиш ҳаст. ҳеҷ хеле ки пештар буд, ҳамон гуна тафтишҳо то айни ҳол давом дорад. бародар Абдуллоев нависондаи: ака мегӯяд нархи патент қимат шидай, ростай? нархи патент ҳозир қимат нашидай, вале аз соли 2025 ба ҳама маълум аст ки дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия болоравии нархи патент ба назар мерасад. як нафар нависондаи: салом акаи Сорумон, шумо ба Европа рӯй мекунед? не, мо ба Европа рӯй намекунем. яъне ҳастай ширкатҳое ки қонунӣ бигем кору фаъолият мекунанд, аз ҷумла вазорати меҳнат мисол метавонем бирем муроҷиат бикунем барои номнавис кардан, аз ҳамунҷо ба кишварҳои тарафи Аврупо шуморо равона мекунанд. як нафари дигар нависондаи: салом акаи Сорумон,
даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тамом шуд ё ки не? Не бародари азиз, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ то 27 ноябр давом мекунад, ҳозир тамом нашуда. Лутфулло нависонда: салом ака, вақте ки регистратсия дар база заданӣ набошад, мешавад ки аз адел бироем бо бигардем. вақте ки регистратсия дар база заданӣ нестай, шуморо дар ин ҳолат видварения мекунанд ва мисол шуъбаи милитсия ки бурдан, аз уҷа суд ки бурдан, постановлениyaи суд ки буромад, яъне дар уҷа муқаррар мекунанд ки шумо 10 шабонарӯз ё 15 шабонарӯз муҳлат муқаррар шудагие ки аз Россия берун бубуред. ҳамин чизо ба шумо ки дода шудагӣ бошад, агар шумо дигар баъди ҳамун муҳлати додагишон ҳақ ва ҳуқуқ надоред ки дар Россия бумонед, бояд ки бубуред аз Россия. дар ҳолати ин чиза риоя накардан метавонад ки ҳамин чиза бо запрети шуморо як баробари дигар зиёд кунад, дар ҳолати диюмбора дастгир кардан. тамошобинони азиз ва гиромии қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.